бо фаро расидани мавсими сардӣ ва тағйир ёфтани обу ҳаво бемориҳои шадиди роҳҳои нафас авҷ гирифта, теъдоди гирифторони он меафзояд. тибқи таҳлилҳои оморӣ имрӯзҳо 70-75% бемориҳои сироятиро бемориҳои шадиди роҳҳои нафас ташкил медиҳанд. чӣ тавре ки ба мо маълум аст, ҳозир дар ҳавои сардӣ бисёртар ба бемориҳои зуком дида мешавад, мушоҳида карда мешавад. Сабаби асосии ба ин беморӣ гирифтор шудани калонсолон кӯдакон ин яъне ба таври ҳавои қатравӣ мегузарад ва ба таври оне ки вақте ки бемор дар ҷамъият мегардад ва риоя накардани реҷаи ниқобӣ метавонад ба одами солим гузаронад. баробари фаро расидани фасли сармо шумораи гирифторони бемориҳои шадиди роҳҳои нафас аз ҷумла бемории зуком зиёд мешавад. дар вақти якбора иваз шудани боду ҳаво масъулияти бадани одам паст гардида шахс гирифтори вирусҳои гуногун мегардад. дар шароити иқлими тоҷикистон бештар вируси бемории зуком намуди А ва Б ба монанди парагрипп, аденовирусҳо ва риновирусҳо мушоҳида карда мешаванд. сабабҳои асосии паҳншавии ин бемориҳо аз як тараф гардиши табиии ин намуди вирус дар табиат бошад, аз тарафи дигар риоя нагардидани гигиенаи шахсӣ аз тарафи аҳолӣ мебошад. сабаби асосӣ чӣ тавре ки дар боло гуфтем ин ҳавои қатравӣ мешавад. вақте ки микроорганизм яъне вируси зуком дар ҳаво мегардад, метавонад ки дар як ҷо агар бемор бошад, метавонад дар як муддат дар муддати 2-3 дақиқа 5-6 одами солимро ба ин беморӣ гирифтор кунад. боз таври дигари ба ин беморӣ гирифтор шудан яъне аз одами бемор ин вақти дастфир шурдан бо одами бемор. барои ҳамин мо бояд ҳатман донем ки бояд одами бемор реҷаи ниқобиро риоя кунад ва дар ҷои ҷамъияти камтар гардад барои пешгирии оне ки одамонро ба ин беморӣ ба ин сироят гирифтор накунад. табибон ба ин назаранд ки давраи ниҳоии ин бемориҳо аз 12 соат то 2-3 шабонарӯз буда, аломатҳои асосии он ҳарорати баланд, дарди мушакҳо, сулфа, беҳолӣ ва бемадорӣ мебошад. дар ҳолати вазнин ҷараён гирифтани ин беморӣ ба оризаҳои илтиҳоби шуш ва илтиҳоби пардаи гӯш низ оварда мерасонад. ба ақидаи онҳо сарчашмаи вирусҳо шахси бемор аст, чун ҳангоми атса ё сулфа задани бемор вирусҳо дар ҳаво паҳн шуда ба одами солим мегузаранд. аз ин рӯ ҳангоми муошират бо шахси бемор аз ниқобҳои махсус истифода кардан ё ин ки дар масофаи дуртар истодан зарур аст. ҳангоми суҳбати мо бо табибон муайян карда шуд ки вақтҳои охир бештари шаҳрвандон ҳангоми бемор шудан ба худтабобаткунӣ машғул мешаванд ки ин ба оризаҳои нохуш оварда мерасонад. дар ҳолати оне ки беморон дар хона ба худ муолиҷакунӣ машғул мешаванд, метавонанд ба хаттогиҳо роҳ диҳанд, яъне метавонанд маҳлулҳо, яъне дорувориҳо, маводҳои дорувориро нодуруст истифода баранд, яъне бо меъёри баланд метавонад ин организмро ба интоксикатсия, яъне ба сироятёбии организм бисёртар гирифтор шавад ва ба оризаҳои ин беморӣ оварда расонад. барои ҳамин ба ҳама волидайн, ба ҳама беморон тавсия дода мешавад ки дар вақти беморӣ бояд то ташриф овардани табиб ба хона нӯшобаи гарму зиёд ва маҳлули истифода бурдани яъне чой бо лимӯ мешавад истифода барад, оби ҷӯшомада шуда ширгарм дар як шабонарӯз ба миқдори 2-3 литр истифода баранд. чӣ қадар оби ҷӯшомада шударо истифода баранд, ҳам қадар интоксикатсияи организм, яъне масунияти организм баланд мешавад ва метавонад аз сироятёбӣ организм эмин ёбад. мутахассисони соҳаи тиб пешниҳод менамоянд ки ҳангоми ба зуком мубтало шудан бояд пеш аз ҳама бо мутахассисони соҳа ва духтурони оилавӣ машварат кард ва ҳеҷ гоҳ ба тавсияи нафари дигар набояд дору истеъмол кард, зеро имрӯз доруҳои гуногун бар зидди ин беморӣ зиёд шудаанду ҳар яки он интихоби фардӣ дорад. иброҳими неъмат, Баҳрдини Бобокалон, хабар.